Илтимос, очаҷон, ба ман аз ҳаминҷа харед. Бро. Мебахшед. Раҷабалӣ Ибронӣ. Очаҷон, ба ман торт намехаред? Торт? Бози ба хона равем, ман худам барои ту торт мепазам. Не, илтимос, очаҷон, ба ман аз ҳаминҷа харед. Не, биё равем, ман худам барои ту торт пазам. Илтимос, очаҷон, биё харед, ҳа. Э, апа. Лабай. Буги мусор пусурта айдар берун бро, тез. Боз мебарам, дода, барои тортхарӣ омадем. Дар кор нест, на тортхарӣ дар кора, на пулу дар кора. Буги бачата, тез бро, айдар берун бро. Салому алайкум, хоҳарон, апаҳо, модарон ва бародарони азиз, дӯстон. Як маълумоти хуба ба якояк шумо бирасонам. Як бародари мо, як рафиқи мо, як дӯсти ҷонии мо мардумро ба тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ба истироҳат мебарад, дӯстон. Ҳамин ҳафта, яъне ки 23 июл, рӯзи якшанбе, бародари мо ҳамроҳи гурӯҳи мо сафар дорад ба истироҳатгоҳи Искандаркул. Дӯстон, кадоме ки хоҳишманда, мехоҳад ки ҳамроҳи мо рафта истироҳат кунад, дӯстон, нарх бениҳоят арзон аст, 230 сомон. Рақамҳои бародарро, дӯстон, мемонам дар зери ҳамин видео, метавонед ки бародарда муроҷиат кунед, лекин ҳатман айноми сомонаи Раҷабалӣ Ибронӣ. Рақамош 888 55 25 13. Ҳатман муроҷиат кунед. Як торт майда мехарем. Ягон чиз дар кор нест. Ҳамин муштариёи мо пишти ҳами шумо бори одамо кам шидагиянд. Мусор пусура меорен, либосҳои ҷанда панда қат меорен. Буги либос либос қатид, мусор пусур қай айдар берун бро. Мебахшед. Модари азиз, бародари азиз, шумо хатои бузург мекунед. Сабаби нест гаштани муштариҳои шумо, сабаби кам гаштани муштариҳои шумо ин модари фарзанди модар нестай. Фаромӯш накун, бародари азиз, мушкилии модари фарзандӣ ба як душ кардан, ба як шуштан бартараф мешавад, лекин мушкилии шумо на ба шуштан, на ба гуфтан, на ба насиҳат кардан бартараф намешавад. Бародари азиз, Худованд соҳиби давлатат кард, соҳиби савлатат кард, соҳиби пулу молат кард. Дил такшод биги, бародар. Мардонавор зиндагӣ кардана ай хотират набур, бародари азиз.